нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. имрӯза видеои мо боз чандин ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо гардонидан ва дар ин видеора мо мутаассифона саволҳои равонкардагии шуморо ҷавоб намегардонем, чунки саволҳо боз ҳамон саволҳои такрориянд. Иншааллоҳ ки пас аз ин видео кӯшиш мекунем саволҳои равонкардагитона ҷавоб бигардонем. Инак ахбороти якуми мо равона кардани коршиносон аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Узбекистон баҳри баргардонидани муҳоҷирон, яъне ки Федератсияи Россия айни ҳол тасмим гирифтагие ки аз давлатҳои Осиёи марказӣ муҳоҷирора шаҳрвандои ҳамун кишварҳоро барбигардона ба кишвари худаш, яъне ки ба дохили Федератсияи Россия. Ва инчунин мо шумо медонем ки Федератсияи Россия аллакай ин кора шурӯъ кардагӣ ҳастай, оғозшавиш аллакай аз Ҷумҳурии Узбекистон ба назар мерасад. Як маротиба чандин шаҳрвандои узбека ба Федератсияи Россия интиқол додан баҳри кор ва аллакай дуюмин бор аст ки коршиносони Россия ворид шидан ба Ҷумҳурии Узбекистон баҳри баргардонидани шаҳрвандои узбек ба Федератсияи Россия. Федератсияи Россия дар ин сафари худаш тасмим гирифт ки 14 000 шаҳрванди узбека ба Федератсияи Россия барбигардона баҳри қувваи кории худшона зиёд кардан, чунки айни ҳол дар Россия қувваи корӣ аз набудани муҳоҷиро хела сист шидагӣ. Ва дар ҳоле ки ҳар як муҳоҷиреро ки Россия ҳукуматаш худаш бармегардона ба Россия мебара, дар уҷа ҳукумати Россия вазифадор аст ки ун муҳоҷира таъмин куна аз хӯрдан, аз ҷойи хоб, аз сару либос ва баъдан музди маош. ва бародарони азиз, умедвор ҳастем ки коршиносони Россия ҳамчунин низ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ворид мешаванд ва шахсони хоҳишманда ба Россия бармегардонанд. Акнун мегзарем ба қисми ахбороти дуюм оиди депортатсия. ҳукумати Федератсияи Россия пешниҳод кард ва тасмим гирифт ки то муҳоҷироне ки ҳуқуқвайронкуниҳои хурди маъмурӣ мекунанд депортатсия карда нашаванд. ҳозир ба шумо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. дар Федератсияи Россия пешниҳод карданд то муҳоҷироне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ доранд ва хешу табори шаҳрвандии Русия ҳастанд депорт накунанд. ба Думаи давлатии Россия тарҳи қонун нав ворид карда шудааст. мувофиқи он муҳоҷироне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ доранд вале хешовандони наздики шаҳрвандии Русия ҳастанд депортатсия карда нашаванд. хабар медиҳад парламентская газетаи Федератсияи Россия. қонунгузории муҳоҷират дар назар дорад ки чунин гузашт танҳо барои хориҷиёне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ доранд, на ҷиноятӣ карда мешавад. яъне ҳар як хориҷиёне ки дар дохили Россия ҳаст ва хешовандоне доранд ки ӯво гражданствои Россияро доранд, вобаста ба ҳамун шахсиятҳо агар ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир кунанд, дар ин ҳолат депортатсияшон намекунанд. ва агар ки ба ҷиноят даст бизананд, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ не, балки ҷиноятӣ кунанд, дар ин ҳолат албатта ки депортатсия карда мешаванд. акнун мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ дар бораи тақсимот кардани квота баҳри шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Россия. шурӯъ карда аз 14 январи соли 2021 дар минтақаҳои алоҳидаи Русия барои тақсимоти квотаҳо ҷиҳати ба даст овардани иҷозаи иқомати комиссияҳои вижа тартиб дода мешавад. ин сана 14 январ эътибор пайдо кард ва ба қонун дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Россия тағйирот ворид карданд. аз як тараф он барои муҳоҷирон шароити мусоидро фароҳам меорад, зеро ҳар яки онҳо ба як ҳадафи муайян ба минтақаи муайян меоянд ва дарк хоҳанд кард ки дар куҷо кор кардан лозим аст. аз тарафи дигар ин ба минтақаҳо имкон медиҳад ки раванди муҳоҷиратро ба таври вазеҳ назорат кунанд. ин нусхаро қайд карданд дар хабарномаи рӯзи Федератсияи Россия. бародарони азиз, видеоро
ра ҷамъбаст мекунем. барномаҳои нави моро интизор бошед. Агар ягон савол дошта бошед метавонед саволҳои худона дар комментария бинависед ё ки дар инстаграми ма шахсан худам равон кунед. саволҳои шуморо мехонам ва ҷавоб мегардонам. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. ҳазор раҳмати калон нафароида ки моро тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.